юнониҳо халиҷи балсоро ки дар ҷазираи Крит ҷойгир аст ҳамин гуна яъне бусаи се баҳр ном мебаранд. ин ҷо оби баҳрҳои Иония, Эгей ва Либия бо ҳам мепайвандад. одамон ба он ҷо мераванд то дар соҳили моломол аз қуми сафеди омехта бо заррачаҳои гулобӣ истироҳат ва дар оби нилобӣ шино намоянд. сафари 15 дақиқагӣ бо қайиқ касро ба ҷазираи империяи Гранбуса мебарад ки метавонад қалъаи венетсиягӣ ва харобиҳои калисои асри 18-ро тамошо кунад. халиҷи балсоро сангҳо аз шимол муҳофизат мекунанд, бинобар ин оби он ҷо хеле ором аст. дар омадан ба об қулай, қаъраш қум аст ва мавзеи амиқи он хеле дуртар аз соҳил оғоз меёбад ки кӯдакон ҳам метавонанд бехатар шино намоянд. ҳамарӯза ҳазорҳо сайёҳон аз ин халиҷ дидан менамоянд. барои дучор нашудан ба соатҳои асосӣ яъне часпек ба халиҷ саҳаргоҳон рафтанро роҳбаладон тавсия медиҳанд.